شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا غفور. салом алейкум дӯстони азиз, ҳаматонда шом бахайр. имрӯза влога аз шаб сар мекунем. имрӯзи шанбея шабшай. хостум ҳамихе дорувома да аптечкаи харидагим ҷобаҷо кунам. ҳамаша овардам. да чанд коробка доштам. инаи ваймай саке ки дар одам да дастат мебанданд дар даруни ҳами доруво будай. баъди таваллуд кардан ина михе гирифтам, ҳамаша дар даруни аптечкам ҷобаҷо кардам. хушрӯвак чиндам шона. беҳад мадай маъқул шуд. мақсад ай дилтам пур ки ягом чӣ намешкана ваям ай кӯдако хушрӯ боло мемонида хушрӯвак даҳнакш ҳамихе удобни хушрӯ ай ду тарафшон хеле қилф мешавад. баъд хеле даста дора хеле интересни детски суратакои мултик гирифтам ки вай шавада. ҳамин чизое ки кӯдако айда бисёри ҳами дар даруни ҳами ҳамаш қариб дорувои кӯдакоанд. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хушомаден ҳама каса ба канали мо. ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон ба ҳамаи шумо. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, дамо соат 9 саҳарай. ман саҳар қати анамхали питса кардам. қати дар дарунаш фарш андохтагим, гриби, ҳамаша бирён кардам. камакак бисёне хай болошта сир карда как обични питса тайёр кардам. тестам дрожжавояй камакак бомдода зуволача гирифтам. дамо байни ним соат бигем ки расид. мехабинен субҳи мо ҳозир аку оғоз шудестай. субҳ дамидестай. имрӯз ба фикрам офтобай ҳаво мо набинен чихе софи беғубор. барф ба дараҷаш боридагияй. неким ҳаво гармай. ҳаво -3, -4 ҳамхалияй. дӯстони азиз, гашничо укробоя бинен баргош ҳӯшид, хушрӯ шид. ҳар вақте ки мебинам дилам ҳуй мешавад. кадоме навистай ки дар квартираам кунем мешавад. дӯстони азиз, мо дар ҳавлияам бошам хонаи ма ранги квартирай. мақсад ман алов намекунам, печка тапид намекунам, ов гарм намекунам. термекс ҳаст кухни, дар ҳамом, дар мақсад ҳама удобствам дар хонамай. мисол чихе бугом ҳами хонаи маам ранги квартирай. просто нимихе мегирен мешнонену дар ҳами даҳани тиреза мемонем. шав ов дода будам шона. вақте ки ов бути қоматашон хам мешавад. баъд ки якчанд соат ки гузашт бо ҳамихе баландаки хушрӯ мешаванд. баландишонам созай. аку ҳӯшидестиянда баргошон ваш дестай. чихе бугом ҳӯш дестай дада зелин монанш дестай. не югашничан маълумай иёш укроб. анамиха дӯстони азиз, аку мерем пеши бузичаҳако то охири навор бо мо бимонед. дар иҷа питсама майда кардам. хостам ки вайшам падиёмшам нишон тиимтона. инам хеле омадай мулоимаки хушрӯаки ба мазза омадай. резонаки хушрӯ омадай. кӯдако да майда кардам мондум. ҷа фотимая бинай чӣ кор дора. аку мерам худам пеши бузичаҳо. дӯстони азиз, ман омадам дар пеши барачаҳоюм. ба навбат ина меха нигоҳ кардестам ки ягон кас назана.
Иора ҳаму пистонаи очашона да даҳанашон дохтум хичон макидестиян ихе хичон наметонан макида дами бад менабад чихелай калони бадай пистони очаш бизбизи зотияй барои амиқа наметонан ё ҳоли даҳанашон майда ки бадай хидам туғри мекунем ба даҳанашон инҷа шиштам дамиҷа тани ману тақдири худо гуфта ё ҷанг мешаван худо ки ягонташ назанама шиштам дамиҷа чанд бор айёмаш ата хурдагӣ иша макидестай ё ина ия макидестиян у ваяй у очай хича макидестай ура бина писон чихалай бизо зоти ки ҳастам калон калони бадан ура бастам ки бачаша наҷиқа инаира ҳози инаи вазбинай ба фикрам чихалие ки нахестестай ба фикрам таваллуд мекуна чи дӯстони азиз ма тамом кардам ҳамаша шир додум беру офтобаки хушрӯ ҳаво гармаки хушрӯ нашава ки охма ёро бамда берун ҳуй кунем ки ё иқа бидавар ё инамиҷа сар ҷамъа кан ина я бина чихе калон шудай машоалло ишам ина ё чошон беҳа чирошон бисёрай инаи сафедак идугонек инаи дугонико воса ҳама гуфтиам кисо ки вся семья в сборе ё ҳама инамиҷан якҷо туб мешаванд меги ки брая наусиқа бозӣ кунанд якҷо туб мешаванд бигимона меган намиҷа намехетиян ки бигимона уштай парво надора охи медиқанат усбра и майдакоман намисета майдакоман ё калоноҳан агар ҳишка набоша бозӣ мекунанд мара бинанд дига ба бозӣ мемонанд пашмира бина чихелай блеск метия меги ба балзам шушташа мара нигоҳ хилётона меҷиқе бре усбре бре наиша бугу хибратаҳо науҷа пиши бугу сиршон мекунам бо меоянд хирачаҳко сиршон мекунам бо меоянд ҳазор раҳмати калон барои комментариҳои хубтон дӯстони азиз ҳамаша мехонам бахшиши зиёд ки яхелда пурра ҷавоб дода наметонам ҳамихе мегӯм ки беҳад миннатдор раҳмат барои суханои нек барои дилбардорӣ мақсад бисёр гапҳои хушрӯ навистем дар бораи он касоне ки мақсад ай видеои ай бизичакҳои ман норозиянд бисёр суханои беҳтарин навистем ҳамаша хондум хела вақтам хуш шид кадоме ки ҳамхали гапҳои ҳархела менависа баъд одам сад аҳамиятам нати одам зиқ мешавад не ки бо комментариҳои нақсона мехонам хиёле мекунем ки ай сар то бегаҳ камера кунам и барача иша бина чхали цветай мара мебинанд дар ҳаяҷон мезанам и барачаи худам калонкадагӣ такора бинем майдакан
ё рӯз таваллудшидагиён, як рӯз пеш, ду рӯза бигемда уже бозӣ мекунанд. ия бине чӣ хеле тоза меги ба шампун шудагиша. ишда пеши учаш ёш дугоникан. дӯстони азиз, дар инҷа хостум камтар кекс тайёр кунам. ба ҳамун формаҳои харидагим хамирша тайёр кардам. инам хали кардам. обични хамири пирог тайёр кардам, лекин ба ҷои рӯғани ки авқот мекунӣ, вай андохтум якта сливочни масло ол карда андохтум, камакак сливки андохтум, камакаки дигар кефир андохтум. акда ҳамаашо як ченак пир мекунам. беҳад маҳқул шид. инаи ваиш ки ози андохтестам шона иёш глаки садбарган, а иёш обични кекс. интересни шава гудакода гуфта ду намуд гирифтам. ҳамаштайн мухалли ози меандозм. чӣ хеле гуфтам духовкаи ма қадимӣ, ай намефаҳмамаш. ҳамаи ухалиякош рақамакош нест шидагиян. ҳамихе дар духовкаи хунук мемону мепазам. ба нигоҳ карда меистам да чӣ хеле меша намешава гуфта нигоҳ карда меистам. пирпири бад накардам ки бодам мекуна ку кекс. ҳамин қайишом гирифтест пир кардестам. ҳоз хайк бо мебинем ки чӣ хел мебиёя. хамиршам хеле нежни як омад. ягом чиша мақсад бигем чен размер кардагӣ нестим. ҳамаша михе ба чашм андохтагиам. ҳамаша ба чашм андохтагиам. яхелш камакак буд бо добавит кардестам дар инҷа. камакаки бад омадагиёша. ана михе кардам дӯстони азиз ҳамаша як ченаки дар инҷаи намихе қаиваим зиёдӣ кард. хай бози дуюм рес мепазем. ина михе дӯстони азиз акид ждат мекунем дар духовка монда. дӯстони азиз погодаи моро бинен чӣ хеле берун 0 градус гармай. ай кришаомон ов чакидестай. неким барф ба шиддат боридестай. беҳад шамолай берун. шамолай Муҳаммад Мустафо рафта бозӣ карда омаданд. ма кекс пухтестам дар инҷа. мастова тайёр кардам. абед монда. беҳад бери шамоли сахтай. неким вақте ки меброӣ ҳами дар димоғат мезана ки ҳавои баҳорияй. ҳавои шамолаки гармаки хушрӯай. дӯстони азиз якм ресша гирифтам. дуюм ресша мондум. ёшина хали глиссадбарг. типа глиссадбарг. а ёшинам хали бичхе хушрӯак омадан. фасунак дар инҷа хурдестам худам ба маза омадай. мулоимак шуда ози ва ёшам гирам ба бо ягон фикрша мекунем ки чӣ хеле курашат кунем накунем. дӯстони азиз инам инҷа авқотум тайёр шуд. кӯдаком обед карда шуданд. ози камтар мевагишон тайёр кардам. ваём кексом инам хали омаданд. сахрни пудрам камтарак буд. хай ҳамихе чени будагиш вай кардама. ҳози айнаи чой да мекунем. 4 қошуқи майда дар инами 1 стакан меандозӣ.
4 қошуқча андохтум. Да и шакар мақсад ягом чи дар кор нест, ҳамаш да дрӯнаш ҳастай. Аҷой буд ба мазза, ки мақсад на ширини бад, на ваи бад мебиёя. инам хали чои мақсад чихе бигем аби чини нестай би ҳадам хе чои бушам приятния хчам бамаза хайда сип сиёҳи гем фачак нест хушрувай аҷой бутай тавсия метиям айми чой ҳатман гирен пушаймон намешен. дӯстони азиз ҳозир якта кекса нишон метиям ки чӣ хел омадай. نبینه اینم خیلی موی مک اومده. خواهی نچینکا کتی میخرین یکم نمود وارین یا کتی ترکتا میخرین. دوستانی عزیز کدو میخوردسته باشه اشتیای طعام با من هم اشتیای طعام. дӯстони азиз ин видеои тоҷикистона як рӯз апамда занг задам ки инам хеле алов кадаю вай бигем гандум куча андохтай мо гандум куча мегем я хело кашк меган гандум куча андохтай ма гуфтам и барои чӣ боша и барое ки духтарчаи апам дандон бировардай ҳамхали бидай ки бояд кӯдак дандон ки мебировардай ҳамхали када да ҳамсоё тақсим мекадай. ман нафаҳмидам и гапа рости гап ман нафаҳмидам даиҷаи ё 14 градус гарм бидай тоҷикистонда. инам хали гандум кучашона дидам ҳавасм кард хадам беҳад дӯст медорам ҳамхали авқота беҳад дӯст медорам. гуфтам апама ки камтар ба навор биги дама партома тамошо кунам. гуфтам ай ҳаваси дилма гирифтам да каналам инам хемондам ки шуморам бине да идрини и бовар кунед дӯстони азиз ай тамоми чизе ҳаст аки иё ҳозир гирифта вай мекадиян ҳамсоёшонда тақсим мекадиян ҷа тамом шудай аловшон. дӯстони азиз дар ин ҷо бо шумо худоҳофизӣ мекунам.